ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои ютуб канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, нафароне ки ҳаррӯза Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. Имрӯз 28 ноябри соли 2025 сол дӯстон, навори мо аз ноҳияи Ҳамадонӣ ҳастай. Як хона бениҳоят бо нархи дастрас пешкашро мекунем. Фақат сабр карда то охир тамошо кунед. Нархи зур, бениҳоят, нархи беҳтарин, арзанда ба нархи яъне ки хона дӯстони азиз. ирӯза хонаи мо дӯстон дар ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад, дар пушти МЧС бачаи азиз. Дуюм кӯча 6 сотих замин дора, 6 дар хона дора, обши яъне ки 6 дар хона дора ва 4 хонаи кришадору 2 хонаи барак дора дӯстон. Калидор дора бо подвалаш ҳастай. Ман рақамҳои соҳибхона мегзорам дар рӯи экрани шумо. Баъдан боз маълумоти пурра оиди ҳамин хона аз соҳибмулк метавонем бигирем бачаи азиз. Хона дорои ҳуҷҷати пурра, документҳои 100%, оғили 2 этажа барои молу ҳол ва ҷойи кардани каҳу, алафу каҳдарзатон, прессотон. Хона дорои ошхона, дорои баня, ҳоҷатхона, аловхона, ҳуҷҷатҳои 100%, об, свет дора. Срочно фурӯхта мешавад. Сум дар корай, кредит намешавад. Ремонтош яъне ки дидесен кадом ҳолат чӣ хел қарор дора, барои зиндагӣ кардан тайёрай дӯстон. Бениҳоят нархи дастрас. Ноҳияи Ҳамадонӣ, пушти МЧС, дуюм кӯча, 6 сотих 4 хона, боз 2 хонаи барак, калидор, подвал. рӯи экрани шумо телефонҳои соҳибмулк дасти WhatsApp гузоштагем. аз нуми канали Саудо ТВ ба дили пур метавонед дӯстон муроҷиат бикунед. хуб, мега ки нархи хонара 400 000 сомон мегем. 6 хона ва 6 сотих замин, ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, баня, кухни, оғилхона ва ҳавли стяжка кардагӣ, 4 тараф маҳкам, хонаҳои барак, хонаҳои кришадор, ҳуҷҷатҳои 100% ва шароитҳои хуби замонавӣ барои зиндагӣ кардан дӯстони азиз. Нафароне ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ, аз территорияи Ҳамадонӣ, аз ҷои ободаш хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, дар пеши молбозори нав дӯстони азиз қарор дорад. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо. Боз далши маълумотша аз нуми канали Саудо ТВ метавонед бигирен. дӯстон, ирӯза навори мо ҳамин буд. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира чизе ки дорен, дар WhatsApp барои реклама WhatsApp маҳай роӣ кунед. ҳамхели навор карда пешниҳоди мардум мекунем. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. метем бачаҳо. ба хотири меҳнатҳо дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хона ба 400 000 меарза ё ки не, дар комментария нависен. дӯстон, зиндаву сарбаланд бошед бачаи азиз.